ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта дар шаҳри Казани Русия турнири ACA 157 баргузор гардид ки дар он се варзигари тоҷик баромад карданд. якум варзигари тоҷик Умед Мусоев бо рекорди 14.8 бо варзигар аз Русия Темирлан Кулаев бо рекорди 11.2 вохӯрд ва муҳорибаи онҳо мутаассифона ба фоидаи рақиби варзигари тоҷик ба анҷом расид. Темирлан дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ Умедро шикаст дода рекорди худро 12.2 кард. дуюм варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 12.3 дар октагон бо варзигари пуртаҷрибаи бразилӣ Хосе Алешандре бо рекорди 28.14 вохӯрд ва ин муҳориба дар дуюм раунд ба анҷом расид. дар мобайни дуюм раунд Осимхон рақиби худро ба нокдауни вазнин равон кард ва баъд дар замин кори худро ба анҷом расонд. ҳамин тариқ Осимхон Раҳмонов дар дуюм раунд ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ ба даст оварда рекорди худро 13.3 кард. аҳсан Осимхон, беҳтарин ғалаба. баъди ғалаба Осимхон Раҳмонов боз ба варзигари бразилӣ Алан Гомеш визув дод ва ӯро ба муҳориба даъват кард. ҳамчунин ногуфта намонад ки барои Осимхон ин чорум ғалабаи пайдарҳам дар ташкилоти ACA шуд ва айни замон Осимхон Раҳмонов яке аз хатарноктарин ҷанговари вазни 57 килограмми ташкилоти ACA ба ҳисоб меравад. сеюм варзигари тоҷик Муҳиддин Холов бо рекорди 8.4 дар октагон бо варзигар аз Қазоқистон Игор Жирков бо рекорди 13.6 вохӯрд ва ин муҳориба аллакай дар якум раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Муҳиддин рақиби худро бо тариқи сабмишини хеле зебо шикаст дода ғалабаи дурахшон ба даст овард. офарин Муҳиддин, беҳтарин усул. ҳамин тариқ Муҳиддин Холов се мағлубияти пайдарҳами худро маҳкам карда ба хати ғалабаҳо баромад ва албатта ки мо ӯро табрик мекунем. ташкилоти ACA ба Осимхон Раҳмонов ва Муҳиддин Холов барои фавран ба анҷом расондани муҳориба $5000 бонус доданд. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар YouTube канали ACA тамошо карда метавонед. чемпиони пешинаи UFC Камаруддин Усман боварӣ дорад ки ҷангвари бебоғ ва ситораи UFC Ҳамзат Чимаевро фавран шикаст дода метавонад. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Ҳамзат Чимаев дар Твиттер ба Усман муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: камару Усман, ман туро эҳтиром мекунам. ту яке аз беҳтаринҳо будӣ. ту медонӣ ки пир шудаӣ ва ту медонӣ ки вақти ман омадааст. 100% навиштааст Чимаев. Усман бошад дар ин суханҳои Чимаев ҷавоб дода навишт ки гарила зидди гург рафтем ва баъд илова карда чунин суханҳо навишт: ман ӯро дар 4 раунд манъ мекунам. шумо худатон мебинед, навиштааст Усман. Ҳамзат бошад дар ҷавоб навишт ки Усмани пешбин. ва дӯстон бояд гуфт ки рӯзҳои охир онҳо ин муҳорибаи худро фаъолона пеш бурда истодаанд ва бо эҳтимоли калон муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. ва агар ки ин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шахсии шумо дӯстон кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонанд? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.